бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони мо. Ассалому алайкум ҳамватанони мо, ҳамаи муъмину мусулмон, ана ҳамаи бародарон, ҳамаи хоҳарон, ҳамаи модарона. Иди нав муборак. Ид муборак бошад. Иди нав муборак бошад. Марҳамат кунед ба дастархони мо. Имрӯз бигем ки рӯз нимрӯз шудааст, мо меҳмонора бигем ки якҳо дар якдусел карда истодем, ид гузаронда истодем дар мағозаи Зулфия Садовод. Марҳамат кунед. Распродажаҳои идонаи мо то ҳол ки давом дорад. Мо ҳамаи шуморо интизор ҳастем дӯстон. ҳамаи шуморо мо иншоалло ки ба иди омадагӣ, ба иди бузург, ба иди муборак табрик мегем. Худованди меҳрабон нури эмона, файзи бараката, ана бигем ки ба наздиконтон эмони комил, тани сиҳат, дили беғам, файзу баракат дар хонадонтон. Парвардигор ҳама вақт дастархонотон пур аз нӯшу неъмат боша, дилотон пур аз шодӣ боша, сартон ҳама вақт баланд боша. Парвардигори меҳрабон аз ҳамаи мову шумо розӣ боша. Илоҳим омин. Аллоҳу акбар. ид муборак бошад. иди нав муборак бошад. барои ҳар яки шумо мегум, барои ватанҷону мерасонам иди нава муборак мегем. аз ғарибӣ, бигем ки аз мағозаи Зулфия Садовод, город Москва, рынок Садовод, торговый центр корпус А, 2G20. Марҳамат кунед ба иди мо, марҳамат кунед ба хонадони мо. ҳатман мо ҳар яки шуморо интизор ҳастем. Подписчикои мо, хоҳаракҳо, бародарои мо омада моро табрик кардастанд. инами херам боша. як дастархончаи ночизам боша барои дӯстонмон кардагӣ ҳастем. як шириниам боша барои хушона мегиранд, моро табрик мегӯянд, идгардакиҳои моро меоранд барои мора. ин ҳам бошад давлати тори сари мо. беҳад мо хушбахт ҳастем. худованди меҳрабон ҳаматона сарбаланд куна. як бори дигар ида ба хонадони ҳар яки шумо муборак мегӯм. ҳатман ҳамаи шуморо мо интизор ҳастем.